салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. бародарон, пеш аз навори ами кроссовкаро гап задан, як чиз ба шумо хотиррасон кунам ки чӣ хеле ки ина Исмоил гап мезана. шахсоне ки паспорт гум мекунед, мо да муроҷиат мекунем, мо паспортои шуморо мемонем дар рӯи экран ва рақамотонро менависем. бародарон, шумо вақте ки ягон кас шуморо занг мезана, чӯба мо да гап намезанем ки бародар ва ай объявление ту додагӣ ҳазор раҳмат, як одам занг зада мега ки паспорта ёфтам, инем хеле ҷудае, биё биги мега масалан чӯпили моро бите. ҳамин гапа дар мо норасонда, чӣ ба шумо меравед, дар пул мегзаронеду чоринтон мека мерава. ҳозир мошеннико бисёр шудага. Чӣ хеле ки Исмоил тоҷик гуфтак, вақте ки номери шуморо мондем, объявление шуморо кардем, вақте шуморо кадоме занг мезанем ки паспорти ёфта шуд, биёед мо бигирем паспортона, чӯба мо да хабардор намекунӣ? Яъне ҳамон одаме ки объявление тара дада, ҳамон блогеда, чӯба хабардор намекунӣ ки ту да занг задиян ки ина паспорт дод. шумо вақте ки кадоме шуморо занг зад ки паспортиро мо ёфтагем, правата ёфтагем, инем пул бигзарон, биё биги бугӯ ки ака ҳамон паспорти мара, ҳамон праваи мара намешава аввалията скриншот када ма дар рои ки бибинем, ё ки видеовизов занг зад нишон бита ина ҳамин чизи ту. одам ман шуморо мефаҳмам бародаро. вақте ки шумо да гап занг мезананд ки ай объявление паспортитро мо ёфтем, ту даро хурсанд меши, оҳ объявление додум, паспорт ма ёфтем ё ки права ма ёфтем, хурсанд меши, пула мепартоиву чорнил мекунад мерава. барои мо камтарни калара кор бифармонем ки вақте ки шуморо гуфтанд ки паспорта ёфтем, бугӯ бародар, акаи, хуари кадоме ҳастӣ, ҳамон скриншот ки рабо роӣ ки ма бибинам ҳамон права ки ту точно рост меги, дурӯғ меги. ҳушёр шавем бародаро, ё ки соҳиби объявление хабардор ки ҳамин номеро мара занг задай. чораша мебинанд, аввал мебинанд ки аниқ ёфтай, ош шава пулша бигираву, на ки номардора би пулта мегираву чорин мекан мери, барои ки ва ягон хел информатсия намедона ва наёфтай. хоб дар бораи кроссовкиҳо мерем бародаро. хуб гӯш кунем бародаро. кроссовкиҳои ма оптум фақат савдо карда мешава. дар як коробкаш 8 парай, як светай 8 пар. размеро ай 36 то 41 мешава бо ай 41 то 46. яъне 36, 37, 38, 39, 40, 41. дар ҳамин коробка 38, 39 дупари мешава як свет. бо мешава коробкае ки ай 41 то 46, 41, 42, 43, 44, 45, 46. дар ҳамин коробка 43, 44 дупария як свет. ина моделои мо ай 500 рубле то 2600 нархошай. масалан коробка ҳастай ки 4000 ай нархош, ҳастай 5600, ҳастай 9600, 8000, 12000 ҳам рафтан мегира. як коробка ки 20000, барои ки дар дури ҳар моделш 2500 ай. яъне нархош 2500 ай, як коробкаш 8 пара мешава 20000 рубле. шахсе ки мехоҳад ки бизнеси кроссовки куна, ватсапи ма да каталог бинависен, ма шумо да роӣ мекунам суратора. ма 7000 вибр кроссовки дорам. кроссовкиро роӣ мекунам, шумо вибр мекунед. агар ки шумо да маххур шид, абрада мепартоед, ма ҳисоб китоб мекунам, шумо пула мегзаронед, адресона менависен, яъне Питер даи, Иркутск даи, Новосибирск, Барнаул, фарқе надорад, любой точки Россия равон мекунам. номи шаҳрта менависӣ, кадом улица зиндагӣ мекунӣ, номут, фамилият, номери постоянет. хоб тамом бародар. ждат мекунӣ, дар телефонто SMS мебиёяд. ма чекоша роид мекунам, чекое ки роид кардагим борота. телефонто SMS мебиёяд. ай кадом улица мегири борота, мери мегири борта, дар сафкаша пулша мети мегири. хуб шахсе ки намефаҳма ҳамин чизора, бародар ман ёрдамат мекунам. вақте ки тура борта равон кадум, ман худам тура мегӯм ки кадом улица бура, дар кадом шаҳри ва кадом улица да бура борта биги. хуб агар шахсе ки намефаҳмӣ, ман хати компания гап мезанам, аммо груза перевоз худи гап мезанам, бори ту дар куҷо расид, кай мераса, кай ту бояд бигирӣ, ҳамаша худам ёрдамат мекунам. шахсе ки якум бор заказ мекунӣ, барои ту мушкил набоша. агар мушкил боша, ма ёрдамат мекунам. мушкил набоша бародаро, ҳамихи спокойно оворе заказ кунед, бортона гирифтан гирен, иншоалло ягом чи намешавад. ҳамада ма боро равон кардам, борора қабул кардесиян ва мада даже як хелша илтимос кардам ки мада видео када бад борта биги, видео роӣ ки ма бибинам ки бортата қабул карде. хоб бо як чиз дига ногуфтан мона ки шахсе ки шубҳа мекунӣ ки бород намебиёя, бород яташ кам мебиёя, дурунаш дига чи мебиёя, нигоҳ кунем бародаро. вақте ки шумо бора қабул мекунед ку дар анамо ҷош, дар пеши садруднико мекушам, бора дуруша мебинам. агар
8 пар набоша, 7 пар боша, нам қабул наку бора. Ҷошта мада занг бизан ки бародар, ман 8 пар заказ кардам, коробки да 7 пар. Ман худам қади садруникро рески занг мезанам, компания қади жалоб менависам ки база чо бори ман ятиш намерасам. Аку 8 пар споридагим, ту давҷа 7 пар дадиси. Барои мо и хеле корон нестай. Иншоалло ки ҳами қабул рой кардем, ҳамаш қабул кардагай. Фақат як бор дар як ҷо ашибка шидагай ки ито компания пулша спорид. Дига ягон компания мода хеле шидаги нестай. Дар масалан дар 13 сол як бор шидагай облакбан. Иншоалло ки кадоме бор заказ мекунад, любой точки Россия ма равон мекунам, ҳамаш қабул кардестиям. ҳозир ман модели шуморо нишонтам. Модело бародаро бисёр ай. 7000 вибор ай бародаро, 7000 вибор. Каталог бинависен дар WhatsApp ма. Чӣ мекунам? Роитон мекунам. Баъд гӯш кинед. Як чиз дигар ма гуфта намуна бародароне ки мехоҳем ки соҳиби нехе канал дошта бошед, метавонед ки неми кроссовкотон дар канал савдо кунед. Каналҳои фурӯшӣ ҳам дорум, ай 1000 подписчик то 80000 подписчикара. Монетизация бе монетизация фарқи надорад. Чӣ намудаш дар кораи дорум. Ами WhatsApp ма да бинависен барои канал, барои кроссовки ҳатман ҷавоб метавам. Канала худам оформ мекунам ба телефон, шумо фақат харидор бошед, тамом. Хонаободу Сарбаланд бошед, дӯстони азиз.